روز بخیر بیننده های عزیز آزادی، امیدوارم خوبید و با ما خواهید بود. سروینازی روحلو هستم و برنامه نویدی بامدادی رو با خبر و گزارش های تازه تاجیکستان و جهان در این وقت و ساعت تقدیمتان میکنم. امروز 10 مارس است، ساعت در دوشنبه 11. نخست سرخط خبرهای روز. гароншавии нархи маводи сӯхт нархи роҳкироро боло бурд. дар Кӯлоб аз кори хабарнигори Радиои Озодӣ қадрдонӣ карданд. Русия гуфт дар сохтмонҳояш ба муҳоҷирони ниёз дорад. кумитаи дифоъ аз журналистон аз мақомоти тоҷикистон хостааст ки ҳамла ба хабарнигорони Радиои Озодиро дар душанбе ҷиддӣ таҳқиқ карда гунаҳгоронро ба ҷавобгарӣ кашанд. молло Раҷаб Юсуфӣ ва Шаҳло Абдуллоева рӯзи 4 март ҳангоми таҳияи гузориш дар бораи болоравии нархи бензин дар яке аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар пойтахт ҳадафи ҳамла қарор гирифтанд. мақомоти пулиси душанбе гуфтанд қазияро таҳқиқ мекунанд ва бино ба хабари Азия Плюс гумонбар гӯё дастгир шудааст. аммо бо гузашти 5 рӯз аз ҳодиса тафсилоте дар ин замина дастрас нашуд. кумитаи дифоъ аз журналистон низ мегӯяд барои шарҳи масъала тавассути имейл ба вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон муроҷиат кард, вале посух нагирифт. гулноза Саид, ҳамоҳангсози барномаҳои кумитаи дифоъ аз журналистон дар Аврупо ва Осиёи марказӣ рӯзи 8 март дар эъломияе гуфт, хабарнигорон дар Тоҷикистон бояд бетарсу ҳарос имкони иҷрои корашонро дошта бошанд. ҳангоми таҳияи гузориш дар бораи афзоиши нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон, хабарнигорони Радиои Озодӣ, молло Раҷаб Юсуфӣ ва Шаҳло Абдуллоева ҳадафи ҳамла ва зарбулат қарор гирифтанд. ҳодиса рӯзи 4 март дар маҳаллаи 33 шаҳри Душанбе ва дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории Сороойл рух дод. дар сохтмонҳои Русия ҳадди ақал 1,200,000 коргар намерасад, гуфтааст раҳбари сохтмону манзил ва хоҷагии коммуналии Федератсияи Русия Ирек Файзулин дар суҳбат бо хабарнигорон. хабаргузории Интерфакс аз қавли Файзулин навиштааст ки норасоии бинокорон бинобар баста шудани марзҳо ҳангоми пандемия ба вуҷуд омадааст. вай ҳамчунин илова кардааст ки на дар ҳама минтақаҳо ҷуброни норасоии коргарон аз ҷониби шаҳрвандони Русия имконпазир аст. қаблан хабар дода мешуд ки бинобар маҳдудиятҳо барои вуруд ба Русия, вазорати сохтмон дархостҳои зиёде аз ширкатҳо барои ҷалби муҳоҷирони кор дарёфт кардааст. ҳар сол садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон низ барои кору зиндагӣ ба Русия мерафтанд, аммо имсол бо сабаби бемории COVID-19 ва баста шудани марзҳо онҳо дар кишвар монданд. аз Тоҷикистон тибқи иттилои вазорати меҳнату муҳоҷират дар соли 2020 тақрибан 130,000 кас ба муҳоҷират рафтанд ва ин рақам дар муқоиса ба соли аз он пеш 76% камтар будааст. раиси ҳукумати Кӯлоб дар остонаи иди матбуот ки ҳар сол 11 март дар Тоҷикистон таҷлил мешавад, аз кори хабарнигори Радиои Озодӣ дар минтақа Маҳмудҷон Раҳматзода низ қадр кард. маросими тақдими ҷоизаву сипосномаҳо рӯзи 9 март баргузор шуд. Радиои Озодӣ пайваста аз мушкили сокинони минтақаи Кӯлоб гузориш медиҳад ва дар оянда низ ба ин шеваи кораш идома хоҳад дод. ҳар рӯз чандин сокини минтақа барои ҳалли мушкилашон аз ҷумла дар масъалаи бекорӣ, тақсими ноадолатонаи замин ва мушкили бехонагӣ шикоят мекунанд. Қодир Вализода, раиси ҳукумати Кӯлоб, рӯзи 9 март ҳангоми тақдими ҷоизаву сипосномаҳо аз намояндагони идораҳои расмӣ хост бо хабарнигорон наздик бошанд ва аз ифшои камбудиҳо наҳаросанд. дар сипоснома ба хабарнигори Радиои Озодӣ низ гуфтанд ки барои саҳм гузоштан дар рушди маънавиёти ҷомеа ва эҳсоси масъулияти баланди касбӣ қадрдонӣ мешавад. айни сипоснома ва ҷоизаҳо ба чанде аз хабарнигорони дигар дар минтақа низ дода шуд. ҳар сол дар остонаи иди матбуоти тоҷик раисони ҳукуматҳои маҳаллӣ бо баргузории маҳфиле аз хабарнигорон қадрдонӣ мекунанд. мақомоти Тоҷикистон хабар доданд ки 90% аз гази моеъи мавриди ниёзи худро аз Қазоқистон ворид мекунанд. Тоҷикистон дар соли 2020 аз хориҷ
420 000 тонна гази моеъ ворид кардааст, ки 90% он аз Қазоқистон таъмин шудааст. Наздик ба 65% воситаҳои нақлиёт дар Тоҷикистон бо гази моеъ фаъолият мекунанд ва хонаводаҳо низ барои пухтани ғизо аз ин навъи сӯхт истифода мебаранд. Ҳамакнун қимати 1 литр гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт аз 4 то 4.5 сомонӣ аст, ки нисбат ба аввали имсол 12% гарон шудааст. Зимнан арзиши бензин ва маводи сӯхти дизелӣ ҳам ҳафтаҳои охир боло рафта боиси нигаронии сокинон шуд ва аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд нархи роҳкироро дар нақлиётҳои ҷамъиятӣ ҳам боло бурдааст. Ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора гузориш медиҳад. сокинони Хуҷанд ба қимат шудани роҳкирои нақлиёти шаҳрӣ як нав ҳассосият доранд, зеро онро аломати баланд шудани нархҳои дигар мешуморанд. 20 дирам зиёдтар шудани роҳкиро сар аз 4 март бисёриҳоро нигарон мекунад. همون راکرو مثلا یکو 30 باشد بود ممکن شما موشو همه یکو 20 میداد شاپینگ کارش نبود بعدن یکو 50 شد راکرو نرخونوایان با برنده شد باور کنید. ронандаҳо посух медиҳанд, ки 2 ҳафта пеш 1 литр бензин 7 сомонию 20 дирам буд. ҳоло нархи он аз марзи 8 сомонӣ гузаштааст. нархи гази моеъ низ аз аввали сол 12% бештар шуд. ҳамчунин ронандагон мегӯянд на фақат сӯзишворӣ, балки қисмҳои эҳтиётӣ ба иллати баста будани марзҳо ва банд мондани бори тоҷирон афзоиш ёфтааст. запчастҳои ҳама чиз қимат шуд. 800 сомонӣ чиз 1600 сомон шуд. қимат шудани роҳкиро сабаби ҷанҷолҳо дар нақлиёт низ мешавад. چون قیمت شده است شوفرها که جنگ و جنجال میکنن، لیکن شوفر نفهمه که شوفر بیام 1000 بیشتر آسانه، چون که هر خیل آدم خلق هر خیل میفهمیده که های نمیفهمیده که های. як мушоҳидаи дигар ин аст, ки зоҳиран мардум акнун камтар аз нақлиёти шаҳрӣ истифода мекунанд ва сафи пиёдагардҳо дар ҳоли афзоиш аст. баъзе студентҳо маҷбур мешаванд ки пои пиёда то донишгоҳ раванд, пули эконом мекунанд, чунки 10 дирама барои студент ин пул аст. мешуд ки роҳкиро ранги пештара мешуд, он аз мешуд. мақомоти вилоят мегӯянд, имкони баланд набардоштани нарх дар миён набуд. агар ҳамин корро накунем, рӯз аз рӯз нақлиётҳо фарсуда шуда худаше ки хароҷоташе ки пӯшонда наметавонад, маҷбур аз бозор мебарад. аз бозор биронданба бо ҳолати вазни мо дучор шудани мо мумкин. барои ҳамин мо маҷбур шудем ки дар хатсайрҳои дохили шаҳрӣ 1 сомони 30 аз афзоиши нарх худи ронандаҳо ҳам шод нестанд. این من میخواهم که از کارگرهای همین حکومت با تلویزیون برآمده همین خلق بفهمونن که این وقت اینچه هر روز قیمت نمیشد، اما حرکت میکنیم که همین گاز و بنزین رو همش ارزان کنیم. همین میخوشونش نکن تمام دیگه من نمیخوام رحمت. дар вилояти сӯхт наздики 5000 нақлиёти мусофиркашони хурду калон дар 360 хатсайр фаъолият мебаранд ва қисми аз онҳо давлатӣ ҳастанд. аммо онҳое ҳам ки бо нақлиёти шахсии худ дар хатсайрҳо ба мусофиркашонӣ машғуланд, аз сӯи масъулони вазорати нақлиёт танзим мешаванд. фарзон муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. бо гузашти 5 рӯз аз куштори писараки 7сола дар душанбе ҷустуҷӯи як зани 53 сола гумонбар дар қатли кӯдак идома дорад. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар додааст, ки ҳодисаро таҳқиқ мекунад ва феълан корҳои оперативӣ идома дорад. қаблан дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дода шуд, ки зани гумонбар ба куштори Аҳмадҷон Абдураҳмонов, яке аз хешовандони падари ӯ Муборак Абдураҳмоноваи 53 сола мебошад ва ин зан бемории рӯҳӣ доштааст. аммо ҷониби ҷабр дида хонаводаи писараки кушташуда иддао доранд, ки зан аз ҷиҳати равонӣ сиҳат буд. ҳодиса рӯзи 5 март рух додааст, ки писарак аз мактаб бармегашт. гумонбаршаванда бо роҳи фиреб ӯро ба манзилаш, ки дар ҳамсоягии онҳо буд, даъват карда ва бино ба наворҳои камераҳои мушоҳидавӣ баъди 10 дақиқа аз манзил берун шуда нопадид гардидааст.
баъди чанд соат ҷисми беҷони кӯдакро аз манзил пайдо карданд. Бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 10 март чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо кардем. бо мо буданро фаромӯш накунед ва то барномаи баъдӣ худо нигаҳдори шумо.